хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе дар рӯзи аввали саёҳат, ки бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ташкил гардидааст, аз осорхонаи миллии Тоҷикистон боздид намуданд. Кормандони осорхонаи миллӣ хонандагонро ба сайри тамошои осорхона даъват намуданд. Хонандагон тавассути толорҳои намоишии осорхона бо давраҳои гуногуни таърихи халқи тоҷик, аз ҷумла асри санг, фарҳанги зардуштӣ, ҳахоманишиҳо, хазинаи Амударё, кушониён, сосониён, панҷакенти қадим, фарҳанги исломӣ, сомониён ва толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ошноӣ пайдо намуданд. дар сайри осорхонавӣ диққати меҳмононро бештар ёдгориҳои меҳроби Искодар ва санги катибадори Мирзо Бобур ҷалб намуд. муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон 22 толори намоишӣ дошта, дар онҳо беҳтарин шокориҳои ниёгон, ки муаррифи таъриху тамаддуни халқи тоҷик мебошанд, ба маърази тамошо гузошта шуданд. саёҳати мазкур бахшида ба рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 4 рӯз идома меёбад ва аз 4 ноҳияи пойтахти кишвар хонандаҳои муассисаҳои таҳсилоти умумиро дар бар мегирад ва хонандагон бо ташкили чунин чорабиниҳо метавонанд аз маконҳои сайёҳӣ ва маконҳои таърихию фарҳангии пойтахти кишварамон маълумоти бештару маълумоти саҳиҳтар пайдо намоянд. ҳамзамон дар осорхона барои ҳифзи осори антиқи 5 махзани нигаҳдорӣ ёдгориҳои таърихӣ ва 12 озмоишгоҳ мавҷуд аст. имрӯз дар осорхона зиёда аз 50 000 ёдгории таърихӣ нигаҳдорӣ карда мешаванд. хусусияте аз ҳамахоси осорхонаи миллии Тоҷикистон дар он аст, ки бинои он маҳз барои осорхона бунёд шудааст ва талаботи ҳирфаии ин соҳа ба инобат гирифта шуданд. дар баробари дигар шуъбаҳои тахассусӣ дар осорхона барои тамошобинон 4 шуъбаи экспозитсионӣ, шуъбаи табиат, шуъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна, шуъбаи таърихи нав ва навтарин, шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ фаъолият менамоянд. имрӯз дар осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. Таърих, тамаддун, дигаргуниҳое ки дар гузашта шудаанд, ба вуҷуд омаданд, мо имрӯз аз наздик шинос шудем ва бисёр ҳам шод ҳастем, ки имрӯз дар инҷо қарор дорам. ба ҳукумати шаҳри Душанбе барои чунин саёҳат изҳори сипос менамоем. шуъбаи таърихи бостон ва асрҳои миёна яке аз шуъбаҳои калонтарин дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ба шумор меравад. толорҳои намоишии шуъба 9 ададро ташкил карда, дар ошонаҳои якум ва дуюми осорхона ҷойгир шуданд. шуъбаи мазкур таърихи инсониятро аз замони ҷамъияти ибтидоӣ то ба ибтидои асри 20 бо нигораҳои пурарзиш инъикос менамояд.